салом бинандаҳои арҷманд, алоқамандони дунёи сиёсат. барномаи сиёсаи таҳлилии геополитикаро аз шабакаи ҷаҳоннамо манзури шумо мегардонем. дар барномаи имрӯз низ чун ҳамеша яке аз рӯйдодҳои муҳими ҷаҳонро ба риштаи таҳлил кашида, дар ҷараёни барнома аз нуқтаи назари коршиносон истифода менамоем. дар барномаи имрӯза моро ду нафар коршиноси масоили сиёсӣ Саидаҳмад Қаландарзода ва Исомиддин Шарипов ҳамроҳӣ хоҳанд кард. лутфан моро ҳамроҳӣ намоед. таҳаввулоти Сурия таи 2 ҳафтаи ахир бори дигар мавриди таваҷҷӯҳи ҷаҳониён қарор гирифт. агар дар гузашта сухан аз ҷангҳо дар дохили ин кишвар бошад, ҳоло мавзӯи ҳамлаи Туркияи ҳамсоя ба минтақаи Идлиби Сурия боиси нигаронӣ дар сатҳи ҷаҳон шудааст. мулоқоти чаҳорҷониба вобаста ба Сурия бояд 5 март баргузор шавад. президенти Туркия Раҷаб Таyyip Эрдуғон эълон дошт ки ният дорад бо роҳбарони Россия, Франсия ва Олмон мулоқот кунад. қаблан Анқара ба Димишқ таҳдид карда буд ки агар ҳамлаи артиши ҳукумати Сурия дар наздикии Идлиб қатъ нагардад, Туркия аз Россия талаб мекунад ки оташбас эълон кунад. Анқара Димишқро дар вайрон кардани созишномаҳои Сочи дар Идлиб ва инчунин куштори сарбозони турк айбдор мекунад. аммо давлати Сурия ин суханонро баҳонае барои ишғолгарӣ мехонад. коршиносон мегӯянд фоҷиаи навбатии Сурия то ҳол поён наёфтааст ва мушкилоти дигаре ин кишвар ва умуман минтақаро дар интизор аст. бар асоси созиши моҳи сентябри соли 2018 байни Туркия ва Россия қарор шуд минтақаи Идлиб ҳамчун охирин пойгоҳи мухолифони Сурия аз ҷангҳо эмин бимонад. аз декабри соли гузашта артиши Сурия бо пуштибонии ҳавопаймоҳои русӣ пешравӣ ба тарафи Идлибро оғоз кард. Туркия мегӯяд дар ин муддат 1700 нафар дар Идлиб кушта шуданд ва беш аз 1.7 миллион нафар маҷбур шуданд ба тарафи марзҳои Туркия фирор кунанд. Туркия дар ҳоли ҳозир мизбони беш аз 3.7 миллион паноҳандаи суриягӣ мебошад. аввалҳои моҳи феврал бар асари ҳамлаи нерӯҳои Башор Асад ва низомии Туркия дар Идлиб 12 сарбози турк кушта шуданд. оғози амалиёти нави низомӣ дар Идлиб танҳо масъалаи вақт аст. ҳама омодагиҳо ба баргузории он аллакай ба анҷом расидааст. иҷозат диҳед ман фаҳмо бошам. амалиёт дар Идлиб ногузир аст. созишномаи калидӣ дар Идлиб ҷудокунии мухолифони мусаллаҳ ки бо Туркия ҳамкорӣ мекунад аз террористон буд. мувофиқи ин созишнома террористон ба ҳеҷ ваҷ ҷузъи оташбас ё низоми оташбас будан наметавонанд. дар пасманзари шиддат ёфтани вазъ дар Идлиб дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш даъват ба амал овард ки ба хушунат фавран хотима дода шавад. ҳалли низомӣ барои буҳрони Сурия вуҷуд надорад. ягона роҳи имконпазир ҳалли сиёсӣ аст. ин буҳрон барои мардуми азияткашидаи Сурия бояд хотима ёбад. он бояд фавран қатъ карда шавад. Созмони Милали Муттаҳид вазъи гурезаҳоро дар шимоли Сурия фоҷиабор арзёбӣ мекунад. ба гуфтаи ин созмон аз моҳи декабри соли гузашта дар вилояти Идлиб беш аз 900 000 нафар маҷбур шуданд хонаҳои худро тарк кунанд. инҳо асосан занону кӯдакон мебошанд. Туркия ва Россия дар низои Сурия аз гурӯҳҳои гуногун мутаносибан аз мухолифон ва ҳукумати Сурия пуштибонӣ мекунанд. ду ҷониб ҳамчунин кафили оташбас дар вилояти Идлиби Сурия ҳастанд. Туркия дар нақзи оташбас ҳукумати Сурия ва Россия мухолифони Асадро айбдор мекунад. гуфтугоҳҳои Россия ва Туркия барои ба эътидол овардани вазъ то ҳол натиҷа надоданд. дар оғоз лутфан бигӯед ки ҳадафи аслии Туркия аз ҳамла ба шимоли Сурия чист? Туркия дар қаламрави шимолии Сурия бо марзи бисёр тӯлонӣ таърихан ҳамсарҳад ҳастанд ва ҳимоя кардани марзҳо, нигаҳ доштани осоиштагии мардуми дар қаламрави Туркия зиндагӣ мекардагӣ маҷбур мекунад Туркия ки аз манфиатҳои давлатии худ ҳимоя кунад. чаро? зеро мо медонем ки дар таърих муносибати байни давлати Туркия, сиёсати Туркия бо курдҳо чандон хуб набуд ва дар ин марзи ҳамсарҳадии байни Туркия ва Сурия қавмҳои мухталифи курд зиндагӣ мекунанд. ҳизб ва ҳаракатҳои гуногуни курдҳо зиндагӣ мекунанд ки аслан муносибатшон бо Туркия чандон хуб нест. ин як. дуюм, дар ҳамин марзҳои тарафайн
дар баробари арабҳо, дар баробари курдҳо, дар баробари туркоманҳо, туркҳо ҳам зиндагӣ мекунанд ки масалан гурӯҳе аз онҳо, гурӯҳе аз туркманҳо дар ҳайати аҳрору шом, ҳаракати ҷунбиши аҳрору шом манфиатҳои Туркия нигаҳ медоранд. Бинобар ин асосан ин дар ибтидо ҳамла набуд. дар ибтидо дар асоси созише ки байни Русия ва Туркия дар Сочи ба тавофуқ расида буданд, дар асоси ҳамин бояд Туркия дар қаламрави ҳаммарзӣ наздик ба 5-6 километр бояд ворид мешуд ва барои нигаҳ доштани амн дар ин минтақа назорат мекард. аммо баъдан ин аҳд шикаста шуд, ин паймон шикаста шуд ва онҳо дар дохили Сурия дар масофаи то 50-60 километр дарунтар ворид шуданд. баъди ин ҳам дар асоси гуфтушинидҳо ва табодули афкор дар сартосарии минтақае ки имрӯз мо минтақаи Идлиб мегӯем, нуқтаҳои назоратӣ гузошта шуд ва тадриҷан аз ҳамун минтақаи Африн ки масалан 5-6 километри ба тавофуқ расида буд, тадриҷан онҳо ба дохил ворид шуданд ва имрӯз ҳамин хархаша то ҳанӯз идома дорад. қаблан ҳадафе ки ҳам русҳо доштанд ва ҳам туркҳо доштанд аз байн бурдани давлати исломии шому ироқ буд, яъне гурӯҳҳои террористӣ буд ва ҳоло ки дигар гурӯҳҳои террористӣ онҷо вуҷуд надоранд, яъне то андозае як нав пурҷаи доиш ба анҷом расида ба ҳисоб меравад. инҷо фикр мекунам ки аслан Туркия мехоҳад ки аз натиҷаи ин ҷанг як чизе ба худ суд барад, яъне то андозае тавсияталабии марзӣ ва тавсия додани манфиатҳои Туркия аз ҳамин ҳамла ба назар мерасад. тавофуқи ҳосилшуда миёни Россия ва Туркия чӣ гуна тавофуқ буд ва чаро гуфтугӯҳо миёни Россия ва Туркия дар бораи Сурия то ҳол бенатиҷаанд? ин шурӯъ шуда буд аз остона. аз остона чандин маротиба гурӯҳҳои бо иштироки баъзе аз гурӯҳҳои мухолиф, намояндагиҳои онҳо, намояндаи Созмони Милали Муттаҳид, назораткунандаҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ирон ва Туркия ва Сурия барои ҳалли ин қазия нишаста буданд ва тарҳарезӣ шуда буд ва дар ниҳояти кор ба дараҷае расид ки мо медонем дар аксари манотиқе ки масалан аз Лозиқия сар карда то наздикии Коҳбонӣ, то Идлиб, то Раққа, то минтақаи Ҷазира, то дигар минтақаҳо пок шуданд аз ба ном давлати исломӣ, аз Ҷабҳату Нусра, аз аҳрори Шом, аз дигар қудратҳо. ин натиҷаи музокарот ва тавофуқ буд. аммо чаро қатъ шуд ва чаро ба бомбаст қарор гирифт? ин манфиатҳои гурӯҳӣ ё манфиатҳое ки Россия дар ин минтақа мехоҳад, доираи манофеаш дифоъ кардан мехоҳад ва Туркия ҳам дар ин минтақаи ҳавзаи баҳри Миёназамин умуман ва махсусан дар минтақаи ҳавзаи шарқии баҳри Миёназамин нуфузи худашро нигоҳ доштан мехоҳад. дар ин сурат ба вуҷуд омадан ихтилоф байни ҳампаймонҳо. тавофуқҳои аввалие ки шуда буд, инҳо то замоне буданд ки доиш дар минтақа вуҷуд дошт, яъне ҳанӯз хатари доиш аз байн нарафта буд, вале алон метавонад вазъият дигар шавад ва ин аслан бармегардад ба худи, агар бубинем, ба мантиқи амалкардҳои Туркия. ба мантиқи амалкардҳои Туркия агар дар як чанд соли охир назар афканем, Туркия мехоҳад ба ҳайси як қудрати минтақавӣ дар минтақа нуфуз дошта бошад. Туркия мегӯяд ба хотири ҳимояти сокинони осоиштаи Идлиб ва низомиёнаш дар постгоҳҳои назоратие ки бо мувофиқаи Россия дар Сурия ташкил шудаанд, вориди хоки Сурия шудааст. Россия таъкид мекунад ҳукумати Сурия зидди террористон мубориза мебарад. Созишномаи оташбас ба террористон дахл нахоҳад дошт. Президенти Туркия Раҷаб Таyyip Эрдуғон аз нерӯҳои низомии Сурия даъват кард ки пеш аз поёни моҳи феврал аз баъзе мавқеъҳо дар Идлиб канорагирӣ кунад. Вазъият дар Идлиб боиси шиддат гирифтани вазъият миёни Анқара ки гурӯҳҳои шӯришгаро дастгирӣ мекунад ва Москав ки аз ҳукумати Сурия ҷонибдорӣ мекунад шудааст. Бо вуҷуди ихтилофи назарҳо, Туркия ва Россия барои ҳалли муноқишаҳои Сурия ки
ки аз соли 2011 то имрӯз ҷони 380 000 нафарро гирифтааст ҳамкорӣ мекунад. гуфта мешавад лагерҳои гурезаҳо дар шимолу ғарби Сурия серодаманд. созмони милали муттаҳид ҳушдор додааст ки агар амалиёти ҷангӣ ба ин минтақаҳо дар наздикии сарҳади Туркия ки дар ҳафтаҳои охир ба бад шудани вазъияти Идлиб садҳо ҳазор нафар ворид шуда буданд паҳн шавад, ин кишвар талафоти вазнин хоҳад дид. ман намедонам ба куҷо, аммо мехоҳам ин ҷоро тарк кунам. ман дар ин ҷо наметавонам бимонам. рӯзҳои наздик созмони милали муттаҳид нақшаи нави кӯмаки башардӯстонаро бо маблағи $500 миллион барои 1.1 миллион муҳоҷир баррасӣ мекунад. низоми сурия қонунияти худро аз даст додааст. худи ҳузури намояндагони ин низом дар шӯрои амният таҳқири миллионҳо мардуми сурия аст. чӣ гуна ҳассосият нисбати мардуми сурия аз ҷониби намояндаи низоми Эрдоғон. ҳатто созмони милали муттаҳид эътироф кард ки бо кӯмаки ӯ аз сарҳади Туркия ба Сурия даҳҳо ҳазор террорист ворид гардидааст. ҷангҳои шадид дар шимолу ғарби Сурия беш аз 2 моҳ аст идома дорад. аз аввали моҳи феврал теъдоди афроди овора ба 300 000 нафар расидааст. иёлоти муттаҳида раванди остонаро барои ҳалли вазъ бесамар эълон мекунад ва даъват мекунад ки оташбас дар Идлиб таҳти назорати созмони милали муттаҳид муқаррар карда шавад. чаро Туркия талош дорад ки давлати Сурия бар тамоми сарзаминаш тасаллут надошта бошад ва талаб мекунад ки артиши Сурия аз Идлиб ақибнишинӣ кунад? оё барои ин ягон асоси ҳуқуқӣ дар низоми байналмилалӣ вуҷуд дорад? албатта вуҷуд надорад. ягон қонунгузории байналмилалӣ, ягон эъломия, ягон протоколи байналмилалӣ ба Туркия ё ба ягон давлати дигар иҷозаи дахолат дар истиқлолияти як мамлакат, дар ваҳдати марзии як мамлакат дахолат карданро надорад. аммо ин ҳодисаҳое ҳастанд ё санадҳои таърихие ҳаст ки як замон минтақаи шарқӣ ва минтақаи шимолӣ Сурия таҳти нуфузи Туркия қарор дошт ва имрӯз барқарор кардани ҳамон марзҳои таърихӣ ва иддаоҳои таърихӣ танҳо ин хоси Сурия ва Туркия нест, дар дигар кишварҳои дунё ҳам идома дорад. ин талоши Туркия ба ҳамин мақсад ҳаст. фикр мекунам ки дар ин кор набояд созмони милали муттаҳид ва ҳатман ба ин кор амрико ҳам ворид мешавад ва ба ин кор набояд ки иҷоза шавад, чунки минбаъд агар идомаи чунин ҳолат дар ҷаҳон метавонад ҷаҳонро ба як ҳолати беқайдуборӣ оварда расонад ки ҳар давлати худсарона ба кишварҳои дигар, ба марзҳои дигар ворид шуда хуб ба таҷовузкорӣ роҳ диҳад. ба назари шумо чаро раванди талошҳо барои баргузории музокира байни давлат ва мухолифони Сурия якбора қатъ шуд ва акнун касе ба фикри роҳи ҳалли сиёсӣ нест? давлати исломӣ саркӯб шуд. ҳоло чӣ монеа дар сари роҳи музокира вуҷуд дорад? бо саркӯб шудани давлати исломӣ, бо кам шудани нуфузи ҷабҳату нусра, ихтилоф дар дохили Сурия ҳанӯз аз байн нарафт. боз ҳам ин ҳизбу ҳаракатҳоу ҷунбишҳоу қавмҳоу гурӯҳҳоу миллатҳои ақалият дар Сурия ки хеле зиёд ҳастанд, ҳар касе талош ва ба даст овардани як мухторията қасд доранд ва гирд овардани онҳо сари як миз бисёр бисёр душвор ҳаст. бо вуҷуди он ки масалан дар Женева, дар дигар мамлакатҳо, дар Остона, дар Сочи, дар Москав дар музокирот барқарор шуданд, на ҳама гурӯҳҳои даргир дар ин қазияи Сурия иштирок карданд ва сабаб ҳамин аст ки масалан то ҳанӯз ин мушкилот, ин бомбаст идома дорад. инҷо бояд воқеияти вуҷуди якпорчагии давлат бояд дар миён бошад ва фикр мекунам инҷо ин хомӯшӣ аслан то андозае бояд як фурсате барои андешидан ҳам барои ҳукумати марказии Сурия бошад ва ҳам барои мухолифини он бошад, чунки агар инҳо қувваҳоя мутамаркиз накунанд ва дар баробари таҷовузи берунӣ ё хориҷӣ қарор нагиранд, якпорчагии қаламрави
сурия зери суол меравад. идлиб дар сарҳади туркия ҷойгир аст ва охирин пойгоҳи ҷангиёнест ки алайҳи низоми асад меҷанганд. аз моҳи декабр нерӯҳои ҳукуматӣ кӯшиш мекарданд ки назорати ду роҳи стратегиро ки алеппо бо димишқ ва латакияро мепайвандад зери назорат гиранд. амалиёти низомӣ аз ҷониби димишқ дар вилояти идлиб гузаронида шуда ба марҳилаи нав ворид шуд. нерӯҳои давлати сурия аз боз доштани ҳамла худдорӣ мекунанд. димишқ баргардонидани назоратро дар ҳамаи минтақаҳои калонтарини алеппо ва атрофи он ки бехатарии шоҳроҳи муҳими стратегии М5-ро таъмин мекунад эълон кард. мо хомӯш нахоҳем буд. мо ба ҷанги нав омода ҳастем. ният дорем вилоятҳои алеппо ва идлибро тоза кунем ва касе моро аз ин кор боздошта наметавонад, аз ҷумла таҳдидҳои холӣ аз ҳамсояҳои шимолии мо. мо замини сурияро аз террористоне ки дар он ҷо ҷойгир буданд озод кардем. мо омодаем ки дар мамлакати худ ҳаёти мӯътадил барпо кунем. туркия бо буҳрони башарӣ дар сарҳад рӯбарӯ аст, зеро 2 миллион суриягӣ ки гурезанд ҷои дигаре надоранд ва нерӯҳои туркӣ барои идомаи ҳамла ба идлиб ворид шуданд. иёлоти муттаҳидаи амрико ҳоло андеша мекунад ки ба авҷ гирифтани шиддат чӣ гуна вокуниш нишон диҳад. муноқиша байни туркия ва нерӯҳои ҳукуматии сурия дар вилояти шимолу ғарбии идлиб барои муқоимати кушод байни ду давлати ҳамсоя замина фароҳам овард. коршиносон мегӯянд россия сай мекунад ки мувозинатро нигоҳ дорад. гарчанде ки россия ҳамеша назар ба туркия суриягиҳоро афзалтар медонад, вале мехоҳад ки ба тавофуқҳои марҳилавӣ ва тадриҷӣ дар идлиб розӣ шавад то дар натиҷа нерӯҳои туркӣ бароварда шаванд. нигаронии нав дар бораи нақши амрико дар ин минтақа дар пасманзари ҳамлаи ҳавоии сурия ҳангоми ҳамлаи зидди шӯришгарон дар шарқи идлиб ба миён омад. дар посух артиши туркия аз иёлоти муттаҳида хостааст ки системаҳои зидди мушакиро ҷойгир кунад ва посбони ҳарими ҳавоӣ дар туркия шавад. нақши россия дар ин қазия чӣ аст? россия ҳомии аслии ҳукумати Башор Асад дар Сурия аст ва аз тарафи дигар равобити наздике бо Туркия дорад. низои кунунии Сурия ва Туркия барои Кремл чӣ суду зиён дорад? таҳаввулоте ки дар сурия шурӯъ шуд, русҳо ба ҳайси як қуввае ки аз ҷониби ҳукумати сурия, яъне бо даъвати ҳукумати сурия ва то андозае ворид шудани русҳо ба қаламрави сурия аз лиҳози ҳам қонунҳои байналмилалӣ як санад дорад, яъне бо даъвати парлумон ва даъвати худи ҳукумати марказии сурия ки ҳанӯз побарҷо буд, аз байн нарафта буд, русҳо ворид шуданд ба қаламрави сурия ва ҳамаи пешрафтҳоям ки ҳукумати сурия дар баробари гурӯҳҳои террористии диишӣ анҷом дод, хуб ин таҳти дастгирии қувваҳои русӣ ба вуқӯъ пайваст. масалан мо медонем ки дар 10 соли баъд аз пошхӯрии шӯравӣ русия нуфуз ва доираҳои манфиатша дар тамоми минтақаи шарқи наздик ва кишварҳои арабии шимоли африка аз даст дод. аз алҷазоир то тунис то либия то миср ва ягона марзе ки ё ягона нуқтае ки бояд дифоъ мекард аз манфиатҳои таърихии россия ин боқӣ монда буд сурия. бинобар ин баъди то андозае қудрат ва тавоноӣ пайдо кардани русия дар сиёсати дар минбари сиёсии дунё тамом қудрат тавоноиша равона кард то ин ки ақаллан нуфузи россия нуфузи Кремл дар ин минтақа боқӣ монад барои минбаъд тавсеа додани ин. ва албатта ин ҳам на танҳо манфиати сиёсӣ низомӣ, манфиати иқтисодӣ ҳам ҳаст. чаро ин минтақа яке аз минтақаҳои тавонотарини захираҳои нефту газ ҳаст. бинобар ин замоне ки масалан 30 сол 40 сол қабл муносибати россия бо ироқ бо сурия хеле дар ҳолати хуб қарор дошт, дар ҳолати бисёр мӯътадил қарор дошт, барқарор карданаш бисёр мушкил аст. аммо барқарор кардани ин дар сурия барои бо шиори дифоъ аз ҳимояти низоми конститутсионии сурия ва ҳукумати Башор Асад то андозае имрӯз ба вай даст дод. мушахасан гуфтан мумкин аст ки оё амрико тарафдори ин ҳамла аст ё мухолифаш? агар мухолиф бошад метавонист нерӯҳояшро аз шимоли сурия набарорад ва туркия низ
ҳамла намекард, вале агар тарафдор аст, пас чаро то ҳол вокуниш нишон намедиҳад? кайҳо бояд ҳадафҳоша амрико равшан мекард дар баробари ин ҳамла. ва аз ҷониби дигар хуб барои амрико ҳам ки инҳо қаблан ду шарик буданд, байни инҳо афтодани мухолифат ва байни инҳо, яъне байни русҳо ва байни туркҳо сурат гирифтани бархурд, амрикоиҳо аз ин метавонанд манфиатдор бошанд. барои ҳамун то андоза инҳо ҳоло канорагирӣ мекунанд. амрико дар қаламрави шарқи наздик умуман ва дар сурия ҳанӯз хомӯш нест. ҳимоятгари аслии гурӯҳҳои мухталифи курд иёлоти муттаҳидаи амрико ва ҳампаймонош дар аврупо ҳастанд. аммо дар ин низои сурия амрико хисороти зиёд дид. агар ин оморҳо дуруст бошанд, беш аз $700 миллион силоҳу қудрату тавоноии молии амрико дар ин ҷо сарф шуд, аммо чизе бурд накард. бинобар ин имрӯз қувваҳое ки боқӣ монданд аслан аз амрикоиҳо дар минтақаи ҷанубшарқии сурия дар қамишлӣ ва ҳасака нигоҳ дошта мешаванд ва ин ҳамун минтақаи аслии захираи нефту газ ҳаст. дар баробари эълон кардани таҳримҳо барои ворид кардани ҳама гуна маводи сӯхт барои сурия, истихроҷи нафт ва газ дар ин ҷо барои амрико манфиат мебурад ва дар баробари ин ба даст овардани сармояи муайян барои курдҳо кӯмак мекунад. коршиносон мегӯянд, иёлоти муттаҳидаи амрико бо нишон додани чароғи сабз ба Туркия тавозуни қудратро дар шарқи наздик якбора иваз кард ва бештар аз ҳама Россия аз ин фоида мегирад. амалишавии нақшаи Туркия инчунин аз Россия ҳам вобаста хоҳад буд. ҳоло ки амрико худро аз минтақа ақиб кашид, хоста ё нохоста ба Россия имкон дод ки ташаббусро дар минтақа ба даст гирад. оё ин имтиёз додан аз тарафи Вашингтон ба Москва аст ё гирифтор кардани Россия ба як мушкили ҳассос дар минтақа? инро вақт нишон хоҳад дод. инҷа барномаи геополитика анҷом меёбад. барномаҳои дигари шабакаи ҷаҳоннамо идома доранд. бо шабакаи мо бимонед.